Ассалому алейкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали Турдибой. Бародарони азиз, рӯйхати бозии рақам 20 марҳама стоп карда тамошо кунед. Каси шиприз задагия номер карташа партофта мегира, я лав пулошона рӯи када мегирем. Касоне ки агар билет хоҳишманда марҳамат акаҷон пули мада билет битуки билет рӯй мекунем. Бозии рақами 21 ам рафтеста, бозии рақами 22 ам старт додем. 22 ранги ами копияи ранги 20 мешавад. 100,000, 50,000, 20,000, 10,000, 4,000, 3,000, 2,500. Короче, общий 100 дона билет мешавад, 50 та приз. Стоп карда тамошо кунед бародарон азиз, марҳамат. Бахшиш камтар исус тор шуд. Бародарони азиз, ҳамун чи бозии рақам 20 чӣ хел буд? 22 рафтан мегирад. Ҳамин тавр мегзарад. Бозии рақам 21 ам медонем ки 10 та мошин, 10 та мотоцикл, 10 та велик, мондагиёш конвертои пулия 4,500 дона билетай, нархи билет 1000 рубл. А бозии рақами 22 боша, ранги бозии рақам 20 вода мешавад. 200 дона билета, 50 дона приз. Шои ҷоиза 100,000 рубле, 50,000 рубле, 20,000, 10,000. Дар вақти эфир дар пушото пулотона мегзаронем. умедворам ҳаматон фаҳмидем. Ягон нофаҳмӣ боша, WhatsApp ҳаст. метавонед ки саволотонро дода вақт хӯрдему вега эфир медурем, чахчах шумо қатъи эфира гарм мекунем. Димита 3 минута озамиёра дар канал партоем. бародаро чӣ бурдам шавқҳо кардам, бозира надидам мегам. ба ҳамин хотир баъди шумо ози ҳамин каналра мепартом. Канали Турдибойда. марҳамат бародарони азиз. оштон шава призо насибтон кунад. бозӣ кунем, бурд кунед, насибтон кунад. 100,000, 50,000, 20,000, 10,000 дар вақти эфир мегзаронем. оз дани мамаи бозӣ ҳар ҳафта гузаштаиста ҳамира ҳаракат мекунем. 2 рӯз, 3 рӯз да ё ки ҳар рӯз бояд бигзаронем. ҳаракат мекунем, ҳам савдоро нигоҳ карда кор мекунем. ва мехоҳам ки бозии ман ҳар рӯз бирава, ин ки ҳамун тамом шудани билет бозира сарш мекунем. пул боша пулотона рӯй мекунем, билет боша билет метиҳем. бозии рақами 21 ам билет ҳаста, 22 ай ҳамин ранги 20 мешавад, унам билет ҳаста. тамом стопш мекунем. зиндаву сарбаланд бошед. хайр то видеои оянда.